Салом ба ҳамаи подписчико, салом ба ҳамаи апаҳо, хоҳару модаро, салом ба ҳамаи дузандаҳо. Ба ҳаматон тансиҳативу хонавободӣ таманно дорам. Духтаракҳои хушрӯ, бисёри баъд нависондан дар ютуб апа куҷо шиден, чӣ ба видеои нав напартофтестен. Рости гап хеле буд ки ман видео напартофта будам, камтар маза гирехта буд бигем ҳамеша. Натонистам шишта духта. Барои ҳамин ҳамин рӯз хостам ки видеома ай меркагирӣ, барои ки бисёри баъд савол доданд ки апа ҳам як бор ақаллан меркагириро дар мани ке нишонтен ки киртаи тоҷикиро чӣ хел мерка мегирему, киртаи прямоиро чӣ хел мерка мегирем. Ҳаминро як бор видео карда партоен. Барои ҳамин духтаро ҳозир ман шумода як мақсад ҳозир шумода меркагирӣ киртаи тоҷикиро нишон медиҳем, кокеткадор. И паплини киртаи паплини шуштагӣ. Барои чӣ киртаи шуштагӣ, паплини шуштада ман шумо меркаро нишон медиҳем? Ман барои чӣ фаҳмонданем ки куҷоша мисол бо мешавад ки мана мисол ҳозир киртаи навда агар мерка гирем, вай аллакай меркаҳои тайёрай. Дар киртаи шуштагӣ бисёр клиентҳо мегӯянд ха киртаҳои таношон чӣ хел шуштагӣ аллакай киртаро пӯшида мегӯянд, флизелин аллакай хурда мешава, хича материал ҳамин пешакҳо мепартоянд. Барои ҳамин ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Ин ҳамин киртае ки шумо дидестен духтаро, аввал гардани қана буд, набинед чӣ хел гардан кушод шидагиай. Шумо хато мекунед вақте ки агар рӯи ҳамин киртае ки дар танаи клиентон пуштагӣ бошаву ҳамин гардана чен кунед. Барое ки ин аллакай калонае. Гардана бояд чен карданда ай ҳамин 1-2 сантиметр майда гирен. И вақте ки дар об задан шуштан и калон шидагиай. Барои ҳамин аввали аввал шумо намедонам ё расмша мекашен, ё ки ба тарзи хитон китф менависонен, ё гардан менависонен. Чӣ хел ки шумо дар маъқулае ҳамун ҷои чен мекардагитона ба таби дилтон, ба хоҳиши хитон, ба фаҳмиши хитон бинависонен ки баъд дар бараш мисол тиреча монда ҳамун рақамҳои чен мекардагитона нависен. Барои ман бисёр вақт урусӣ менависонам. Например, ман плечо менависонам, длина кокетка менависонам, ширина кокетка менависонам. Мисол хеле менависонам. Или рукава менависонам, длина изделия менависонам. Ҳама ҳамиёра ё ки расми киртачара мекашам, гардана ҷоша стрелка монда, гардана чен мекунам, даҳани киртара чен мекунам, дар инҷа рақамҳоро менависам. Барои ҳамин аввал шумо дафтару ручкаро дар пештон монда, ина чӣ хеле ки ман шумода ҳозир мефаҳмонам, шумо ҳамин фаҳмиши хитон қати тоҷикӣ нависонену баъд рақамҳои мегирифтагии ман, мегуфтагии мара шумо дар бараш нависондан гирен. Клиент ки омад, клиента ки чен ки карден, ё ки апатона, хоҳартона, модартонда ки кирта духтен, шумо аллакай медонен ки чӣ хел чен кардан дар корай. Барои якум чен кардан, барои аввал гардана чен мекунем. Рости гап гардана. Камерама боло кунам. Ана хел гардана аввал чен мекунем духтаро. Дар видео натофтестай. Гардана ай қафо, ай тарафи қафо, ай ҳамин нуқта, ман ҳамин гардан бояд ай намиҷа боша. Духтаре ҳастае ки даҳани киртара мисол гардана калон мепӯша, китфора майдаҳак мепӯша. И аллакай нигоҳ кунед, китфош хамидагиай. И дар гардани ӯ занак чен буд пеш, и кирта ани хеле духтагӣ буд, ани хел буд. И вақте ки бисёр шуштан дар об гирифтан, гардан калон шидагиай. Барои ҳамин клиента мепурсен, гардантон ҳамин хел маъқула ё ки мисол камтар майда гирем. Мана асос ин нуқта ба ин нуқта гардана бояд шумо чен кунед. Ин майдашай. Манам хел монда чен мекунен. Ман ҳамин гардан вақташда, ман ҳамин киртара вақташда гардана 17 духтагӣ будам. Ҳозир гардана чен кардастам, и қариб 20 шидай. 20 ним шидагиай. 3 сантиметр овда мисол шушта флизелин калон шидай. Барои ҳамин гардан тайёрша 17-18 ина ҳамин нуқта ба ҳамин нуқтара 17-18 ина 17 ҳам гирем мешавад, 17. Шумо анамиҷара чен кунен.
баъде ки иҷара чен карден обши китфа чен мекунен илав ба илава илав ба илав ҳози и 38 шидаги и 38 набуд и вақташда 36 буд ин хеле буд фаҳмо баъди иҷара ки чен карден китфа қати кушодии китфа бо як борига чен кунен гардана ки чен карден ҳамаша якбора яглих чен карден бо як борига китфам чен кунен ҳамин нуқтае ки шумо гардана буд кардагин ку ҳаминҷа сар кардагин чен кардан пирсен клиентона ки шумо ҳамихе мепӯшен бисёр занакҳои калонсол китфои майда намепӯшанд китфои калони хушрӯ мепӯшанд даҳани киртара майда мепӯшдагиҳо ҳатман гардана майда кунен гардани 16 мешава гардани майда 15 мешава часпидаги май даҳагда и гарданҳои калон мисол китфа чен мекунен менависонен китф например или плечо 9 8 7 чанде ки омад баъде ки гардана буд карден духтаро дарозии кокеткара чен кунен ҳатман дарозии кокетка ай ҳамин нуқтае ки ҳози ман дар ҳаминҷа якта сӯзан мезанам ана хел майдаш мекунам барое ки шумо бифаҳмен шумо бифаҳмен ки ҳаминҷа мақсад майда тарак буд ана хел буд аввал гардан анаки дарозии пешак шумо бинависонен дарозии пешак ё ки dr нуқта монен пешак бифаҳмен ки и дарозии пешакай дарозии пешака ай ҳамин нуқта сар мешава то болои сина яхелаш болотар мепӯша яхелаш намехоҳад ки ай болои сина биёя барои ин қа рости синара ёфта чен мекунем ина 28 и 28 набуд вақташда 27 26 ҳам хел гдета ҳам хеле буд ёзида калон шида баъде ки чен карден дарозии пешак гуфта чен карден баъд даҳани кирта метавонен расми фасонтона кашену дар ҳаминҷа стрелка монен ай ҳаминҷа ба ҳаминҷара ба мобайна стрелка монен даҳани киртара чен кунен 20 ҳама ира 1 сантиметри 2 сантиметри расшодша гирен кушодиша чен кунен кушодиш тайёраш 12 ина кушодишам ҳам хел стрелка монда ҳами байнда иси стрелка байнда бинависонен ки кушодиш 12 чӣ хел ки шумода маъқула дарозиш 20 дарози иҷа 27 оз чен кардем баъд байни ҳамиҷа бо як борига чен мекунем 8 сантиметр то ҳамун 27 бинен чанқа баъд клиента бипурсен ина даҳани киртатона чен кардам дарозии кокеткатона чен кардам мисол ҳамиҷаш паҳм омад ҳамида розӣ ҳастен ё ки не бориктар кунем ё ки не борик ки омад гӯем ки кокетка болотар мешава агар ки размераш қати дузем болои сина қати меша гуфта ҳаминора ҳамаша шумо бояд бифаҳмонен баъде ки дарозира чен карден иҷара чен кардену даҳани киртара кушодиша чен мекунен кушодиш ина айнами нуқтаҳай ин нуқтара чӣ хел ёфта меша ин нуқтара ай сари китф меёвен сари китф чанде ки маъқул боша ҳаст ки клиенте ки дарозтар мепӯшаву ихе гирди боло намепӯша гирди поён мепӯша ки барои сина натова ҳастай хеле занҳои калон нағз мебинанд ман бисёр клиентҳои ман ҳамхелиан рости гап оли дар ютуб бисёр нависонданд ки апазаказ мегирен ё не ҳамхели клиентам бисёртарай духти хеле киртоҳо камтарай ҳози ҷавоно бисёраш киртоҳои прямой танг медӯзанд и хеле киртадӯзии танг варадник ёра камтар шидагиай барои ҳамин духтаро эҳтиёт карда мисол бо хушрӯ фикр карда пирсен ҳамаша ки мисол ҳамҷара шумо агар дароз пӯшен бидонен ки гирдии кирта дарозтар мебиёя барои ин аввал иҷара чен мекунен и пеши проймаи остинай манамхе чен мекунен ҳози аймо ҳамиҷа ровна 16 сантиметрай меша то 17 то 18 сантиметра анами ду нуқтае ки анамиҷа сар вай мешава инами ду нуқтае ки тамомшавӣ ҳамиҷа иҷа ба иҷана ду нуқта ай ҳамиҷа кушодиша мегирен мемонену кушоди ҳами пешака мегирен ровна 35 сантиметр ина шумо метавонед 34 кунед кирта калон шидагия камтар барое ки гуфтам ку и шуштагӣ ки ҳастай хича партофта флизили хича флизилин партофта ов шидай барои ин қа паплин меёза ку
баъде ки иҷара чен кардем, ҳама ҳамёра чен кардем, проймаи остина чен кардем, ҳамихел тарафи қафора чен мекунем. Тарафи қафоам ҳамихел аймобайн то серединара пиштакша меёвем чанде бошаву кушодиша. Кушодии пешаки 35 бошад, значит қафо 37-38 2-3 сантиметр бояд кушотар боша. Ай пешак ҳамихел дида кушотар мебиёяд. Шумо метавонед бо инаҷа ман сӯзан задам, гуфтам ки сӯзан мезанам. Ина ҳамира ҳамиам ҳамихел чен мекунем. Ай мобайн гирифта ман ҳамихел то мобайна меқапем, вай худаш маъқулиша гаптон мезана ки мақсад то куҷора ки гирифтен ҳамихел ман ҳамихел кушодиша мегирем. Кушодиш хай вақте ки пешака гирифтен чен карден духтаро шарт нестая ки пушта шумо чен кунен, барое ки ҳама вақт 3 сантиметр зиёдтӣ мебиёяд. бо метавонен як бор дига манаҷарам чен кунен ба хотире ки дилтон пур шававу бигӯен ки мисол кокеткаи борикак бисёрш борикак мехоҳад. Но заное ки мисол калон солану пеши баршон калонае ва ёда духтаро куртаи кокеткаи борикак намешавад. ишам дар назар гирен. Пешои баршон калонае кокеткаи борик ҳеҷ вақт надӯзен. баъд барое ки ва ёда камакак вазбинӣ карда синни қафо мерава курта. Баъд агар ҳамин кокетка камакак нотуғри боша ёвай кокеткаи қафо ҳамин куртаро қафо кашидан мегирад. барои ҳамин старатся кунем ки рости бадам назанен. вақте ки ростак мезанен слишком боло мобайн боло мерававу дилав поён мехама. барои ҳамин камакак ҳамин полукруг бояд боша. гӯё ки полукруга не ки хел ростак вақти қада буриданда пушта намекӯбем, хел мечаспонем ва худаш туғри мегирад. ина бо ман сӯзана обратно мегирам, шумо да нишон метам. ина нигоҳ кунед духтаро ягон инами курта полукруга диден, хел рости бад нестай. ина рости бад нестай. пуштака диден чӣ хел калонае пешак. иҷа беҳад калона. ҳозир ман чен мекунам чанда пеш ки 35 буд. ина пушт қариб 40 дар рафтагия, даже 5 сантиметр зиёдтӣ кардагия. баъде ки ҳама ҳамёра чен карден духтаракои хушрӯ пешакора ки нависонден ҳамаша ки нависонден қада чен мекунем. қада куҷо чен мекунем? қада анамии нуқтае ки проймара ки чен карда будем қади тоҷикиро ҳаминҷа чен мекунем. қади прямоя иҷа чен мекунем. Ай байни точкаи асосӣ ҳамиҷае. нами гардан точкаи асосие. Ай ҳамиҷа ай тарафи қафо то длинаи мехостагишона бо ай тарафи пеш длинаи мехостагишона. баъд шумо мефаҳмем ки пеш ай пушт чанд қа фарқият дора. барои мегӯям ки пеш чӣ ба калтаҳай пушт дароз. пушт нест ки бибардора, иҷа пеш мебардора. Пешакам куртои тоҷикидам ҳамин хел. қада ай ана ҳамиҷа мемонему. манам хел қада ай ҳамин тараф монда то поёна чанд қа ҳаста длинаша мегирем. баъде ки длинаша гирифтем кушодишам ҳатман мепурсен. ана ки духтаро остина чен карданда ина нигоҳ кунен. агар ки плечик надошта боша куртаи танаи клиентон шумо метавонед ки чиликтона монда ай болои чилик чен кунен. расчёти плечика бигирен. агар плечикаш дар танаш боша, агар дар часпондагӣ боша ҳатман ай баланди 1 сантиметр дидем боло рафт. баъд поён чен кунен то длинаша. метавонед ки дасти клиента камакак ин хеле камакак тарафи иср қатт кунен. хеле мақсад камакак бардорен дастша. бардорен секунҷатарак шава мисол. баъд то биҷилаки даста чен кунен. ё ки ҳамхе партофтаам мешавам хе дастшона гӯя қоматаш дароз куна длинара хушрӯ чен кунен. агар поёни курта лавдомани бори ҳичи надошта боша духтаро зиёдтӣ монен ҳеч кор намекунад. ай поёни остин шумо метавонед ки бо калта кардан. баъд банди даста ҳатман чен мекунен. банди дасташ намиҷа кушодакш мегирен. чанд қа ки кушодӣ ҳаста и банди даста манамҷа. баъд поёни даст ҳам чен мекунен. агар ки резин надошта бошад чен мекунен. агар резин дошта бошад кушодакш пора мекунен. баъде ки ира чен карден духтаро ман ҳамихел таи каша ай китф мана сари китфай ку ай ҳамиҷа монда то пеши нами проймае ки гуфтем ку кокетка уҷа и дастша ман хел боло мекунаву
дальше бурда ами таги каша меёвенам меқапен чиликтон мана чилиқати қапенда гӯё ки мана меқа тангиш биё ё ки мана иқа гуфта мепурсен ҳами старатся кен ки таги кашда начаспа занакои калон таги каши танга нағз намебинанд ай ҳама ами таги каши калон ай 25 сар мешава ина ман размери худам 48 то 50ро мепӯшам таги кашма 23 мезанам барое ки бо мешӯиш чӣ хела кушод мешава ана занакои калонда шумо метавонед 25 мезанед 26 мезанед ба вақте ки остина ки медӯзем ку кашида медӯзем вай бо 2 сантиметр дига меёзад духтаро шумо як бора илтимос 29 назанен барое ки бисёриёш менависанд ки апа таи куртаи каша калон кардам чӣ хеле кунам хада и куртаи тоҷикӣ мешава ки бо қадакани айсар 1 сантиметр боло будӯзӣ иҷа боло мерава ҷош туғрӣ мебиёяд не ки дар куртаи прямой духтаро намешава дига таи каша танг майда карда барое ки мо ними ростша мебирем болода нест фақат маҷбурем ки обхват грудиро танг кардан фаҳмиден духтаракои хушрӯ баъде ки хел чен карден манам иҷара ина таи каша диден инҷа банди даста ҳатман ҳамиҷара танг нагирен духтаро и банди даст айнамиҷа то намиҷара банди дастай ҳоз инами курта размери 54 размери 54да таи каши ҳамира ман 26 кофта будам анамиҷаи остин дар 26 медонед чанд туғри гирифт қариб 24-25 баъд туғри гирифт ки остинам ана хел камакак беҷинҷаку ман хелча партофта беста партофта местанам хел ина партофта местад духтаро мана бо чия дар шумо фаҳмонам духтарои хушрӯ баъди меркаи куртаи прямоям нишон метам чӣ хеле ки вутичка карданда и лави домани курта ҳама вақт пешаш ай пушташ чӣ хеле ки дар куртои прямояй 2 сантиметр бояд зиёдтӣ биёяд вақти кофтани куртара вақти часпондани қад ана ҳамон вақта бояд туғри занен ана ҳамон вақт рол бозӣ мекунад ҳамон 2 сантиметре ки ай поён зиёдтӣ мекунад ана ҳамон рол бозӣ мекунад духтаро духтаракои хушрӯ кадоме ки нафаҳмид чӣ саволе дорен духтаро дар комментариё нависонен чанд қайтонам чени метавонистагим ба қадри имкон ба саволотон ҷавоб гардонда ответон метиҳам духтаро он чизое ки шумо бисёрш дархост мекунед ки фалон чиза дӯзем фалон чиза ё ки халат ҳамаи ҳамин ай зависит ай заказ мисол ман барои ӯ наметавонам бирам ягон чӣ бихарам ки ба ӯра кӣ мепӯша мисол ба кира бидӯзум ки мешава оли насиб карда боша ҳамун халат гуфтестам бисёрш халат дӯзира ҳамун халата ман шумода духта нишон метам мефаҳмонам вай ранги куртаи прямояй ба ҳаматон барори кор духтаро нофаҳмоӣ бошад нависонен бо ба саволотон ҷавоб мегардонам ба ҳаматон барори кор раҳмат барои диққататон раҳмат барои дастгиритон ман аз ҳамаи шумо миннатдор апаҳову хоҳарро раҳмат боз як бори дигар